سیمای مستقل یکم تاک شو روبرو اینترنت و بخطری رقمی. السلام علیکم بینندگان عزیزی شبکه تلویزیون سیمای مستقل یکم. این برنامه روبرو است، این تاک شوی جوانان روبرو است که ما امروز تصمیم گرفتیم در 84مین برنامه وابسته به اینترنت و بخطری رقمی حرف زنیم. در زمان معاصر که ما با تجهیزات رقمی همه روزه کار میکنیم و یک جزئی زندگی ما هست و بخطری اون رو دانستن و همچنین مخصوصا در شبکه اینترنتی قدم های خود را دانسته قدم گذاری کردن و استفاده بخطری آن یکی از جزءهای هست که برای ما مبرم و ضروری است. از این نقطه نظر ما تصمیم گرفتیم که امروز وابسته به همین موضوع بحث کرده باشیم و دعوت کردیم در برنامه دانشجویان را از دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов از فاکولته فیلولوژی تاجیک اختصاص روزنامه‌نگاری. جوانان عزیز من شما را خوش آمدید میگم. و امروز فکر جوانان را کارشناسی میکنند. یک نفر چهره که شما خیلی خوب میشناسید، رئیس اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان در ولایت سوخت و همچنین سازماندهنده سامانه مدیا سواد نقطه تیجه، نفری که وابسته به سواد رسانه‌ای وابسته به امنیت رقمی در حوزه ولایت سوخت در تاجیکستان کار و فعالیت میکنند. استاد الهام جمالیان، استاد شما را خوش آمدید میگم. و پیش از بحث ما یک پرسش افکار و با سوالی به فکر شما کدام از مسنجرها به خطر است آماده کردیم، بدون رو شاهد میشیم، بعداً بحث رو آغاز میکنیم. راستی حاضر در زمانی هستیم که بسیار نفرها طریق اینترنت مسنجرها و همه سایت ها رو استفاده میبرند. من شخصا به فکر من بسیارتر اینستاگرام، تلگرام و واتساپ و باز به فکرم فیسبوک استفاده میبرم. برای من همین مهم است. ایما به فکرم به اندیشه شخصی من استفاده از تمامی همون شبکه‌های اجتماعی مسنجرها به فکر من خوب است، چون برای ما اگر خوب استفاده بریم و به منفعت کار باشد همش به فکر من خوب است. هستن برای دانشجو مثلا استفاده از چنین شبکه‌های اجتماعی برای منفعتشون، مثلا برای درس‌هایشان استفاده برند یا اینکه برای با خونه علاقه کردن اگر جای دور باشه به منفعت کار است، هیچ ضرری ندارد. و اصلا هر یک مسنجری که هست هم جهتی منفی دارد هم جهتی مثبت دارد و از خود آدم وابسته است که تا کدام اندازه با شعورانه برای مثلا بهتر شدن فعالیت خود استفاده میبرد. میدونم نشه. من خودم بسیار واتساپ استفاده میکنم. برای من بهترش حاضر به استفاده میبرم فیسبوک. برای خودم باشد فیسبوک استفاده میبرم. خیلی دیگراش هم خیلی میشد و بیشتر من فیسبوک برای حجت های وای کدام خیلی گرفتن و سوندن، خیلی تلگرام. همون ایما به وای است، به خطرتر است. خب تشکر میگم برای توجهتان. ادامه منطقی سوالی پرسشی افکار این است که به فکر شما کدام از مسنجرها به خطر است؟ شما میتوانید تقریبا یک یا دو یا سه یا پنج نامگویش رو گویید. خب به فکر شخصی من این به خطرتر است تلگرام و واتساپ. تلگرام و واتساپ. تشکر. شما؟ به فکر من مسنجر هایی که شخصانی بیگانه به ما SMS روانه کرده نمیتوانند به خطر است. این کدام مسنجر ها است؟ مثلا واتساپ، تلگرام، فیسبوک مسنجر هایش. تشکر. خب اشتراکچیان عزیز، شما تنها میتوانید نامش رو گویید و اگر خواهید شرح داده هم میتوانید که چرا به خطر است به فکر شما. به فکر من واتساپ، تلگرام و مسنجر فیسبوک. خب به فکر شما چرا همین نامگویی که شما ذکر کردید به خطر است؟ برای آنکه در مسنجر تلگرام و واتساپ استوری مونده نمیشد همچون ایمو و اون به خطر است و وقتی که ما نمره رقم شخصی نزدیک رو با تلفن خوب ثبت میکنیم بله، در وقتی که ما اگر مسنجر ایمو داشته باشیم به ما ثبت نمیآید که اما آدم ایمو کشید. وقتی که واتساپ کشید یا که تلگرام داشته به ما خبر نمیآید. تشکر. خب با اینجا کدام مسنجر من هر یک مسنجر ها طرف مثبت هم است و منفی هم است. این مسنجر وایبر و ایمو یکی از بهترین مسنجر ها باشد که من استفاده میبرم و تا حال به خطر است. ولی
ташаккур. Хуб, қабл аз он ки ба коршиносии барномаи фикри шуморо вогузор мекунем, хулосаи фикри шуморо, мо бояд мувофиқи маълумоти сомонаи IT World нуқтару ки санаи 25 феврали 2021 раддабандӣ кардааст аз нуқтаи назари бехатари месенҷерҳоро. шоҳид мешавем ки кадоме аз месенҷерҳое ки мо гуфтем бехатартар аст. хуб, ин раддабандие ки шумо мебинед, ин 25 феврали 2021 сол гузаронда шудааст ва ин ҳар замон ҳар 6 моҳ гуфтам мумкин аст ки тағйир хӯрда меистад. ҳама сола дар ҷои аввал сигнал истодааст, дар ҷои дуюм фикр, баъдан вайбер, баъдан телеграм, баъдан кинфайт, баъдан слак, баъдан iMessenger, баъдан WhatsApp. ин 8 гонаи месенҷерҳое ҳаст ки аз нуқтаи назари бехатарӣ барои мо пешниҳод шудааст. ва суол ин гуна шуданаш мумкин аст ки аз кадом меъёр масалан ин месенҷерҳо бехатар аст. яке аз гуфтам мумкин аст ки бехатари ин месенҷерҳо дар он зоҳир мешавад ки маълумоти шуморо ба нафари сеюм вогузор намекунанд. бале, ва шикастани гуфтам мумкин аст ки ин месенҷерҳо мушкилтар ҳаст нисбат ба месенҷерҳои дигар, хеле ки гуфтем имову дигару дигар. вайбер дар соли гузашта хеле дар раддабандии поён қарор гирифта буд, аммо имсол дар соли 2021 хеле ки дар ҷои севум баромадааст. хуб, инро боз ҳам мутахассисон бештар медонанд. ва биёед ман суолро барои шумо беҳтараш ин гуна вогузор кунам ки аслан шумо зери мафҳуми бехатарии рақамӣ дар интернет, албатта агар мо худи бехатарии рақамиро гирем, агар ин мафҳум васеъ мешавад, биёед дар интернетро мегирем. бехатарии рақамӣ дар интернет гуфта шумо чиро мефаҳмед? марҳамат насиб ҷон. аслан дар замони ҳозира ҳама ҳатто телефони мобилие ки мо истифода мебарем худ рақам тавассути рақам кор мекунад ва ҳар он чизе ки мо ба ҳамдигар тавассути месенҷерҳо, тавассути дар сайтҳои интернетӣ мегузорем, он ҳам тавассути рақам меравад ва дар он ҷо ба шаклҳои расм бошад, ҳарфҳо бошад мегирад. бехатарии рақамӣ ҳам ба фикри ман ҳамин аст ки вақте ки мо дар ягон сайт вақте ки обуна мешавем, рақами телефони худро мегузорем ва ё электронни адресро мегузорем, ба мо рақам гуфта код меояд, смс паёмак меояд, то аз электронни адрес, электронни почтаи мо, почтаи электронии мо ягон касо истифода накунад ва ё аз рақамҳои телефони мо ягон касо истифода накунад ва ё ин ки вақте ки почтаи электронии мо мекушоем, аввал ба мо смс паёмак меояд ва баъдан мо онро худ логин паролашро худ фикр карда боз дигар мекунем. ташаккур насиб ҷон. марҳамат. аслан бехатарии рақамӣ дар интернет чӣ аст? хуб, ба фикри ман ин бехатарии рақамӣ дар интернет ин ҳамо гузарвожаҳо чихел ки мо сайт мекушем, сомонаҳо мекушем дар интернет, рамзҳои яъне боқувват мондем, не ин ки 1 2 3 4 5 6. ба фикри ман ин ҳамин рамзҳои боқувват гузоштан дар интернет ин ҳамин бехатарии интернети мо таъмин мекунад. ба фикри ман ҳамин аст. ташаккур. марҳамат шукшони азиз, мо гуфтем ки интернет ва бехатарии рақамӣ, ҳамин ибора, ҳамин мафҳум барои шумо чӣ медиҳад? аз ҳамин ибора чӣ фаҳмидед? фарҳод. ба назари ман бехатарӣ дар интернет аз ҳамон гузоштани код вобаста аст ки баъзе нафарон дар ҳамон вақте ки паролро менависанд номи дастаи дӯстдоштаи рӯзи зодрӯз бо ягон рақамҳои оддиро менависанд ки барои ба истлоҳ ба ҳамон хакерҳо яъне даромадан ба ҳамон сомонаҳои истифодабар осон мекунад кори онҳоро. барои бехатар будан аз ҳамин гуна воқеаҳои нохуш мебояд ки рақамҳоеро рақам ва ҳамзамон ишора аломатҳои гуногунро истифода кард ки ҳамон сайти мо қавитар бошад, яъне ба он хакерҳо даромада натавонанд. фаҳмо, гузарвожаи мушкил бояд монд. ман фаҳмидам. фарҳод, ташаккур. боз ки чӣ мегӯяд? аслан бехатарии рақамӣ гуфтам, мо чӣ мегӯем? гузарвожаи гуфтанд ки гузарвожаи қавӣ мондан. боз чизи дигар ҳаст ё ин ки нест? бале, бехатарии рақамӣ гуфтам, мо дар интернет бисёри вақт аз шабакаҳои иҷтимоӣ вақте ки истифода мебарем, дар он гузарвожаҳои осон, яъне ки ба таври 1 2 3 4 ё сайти номи падар ё номи модар ё номи ягон хӯроки дӯстдоштаро мемонанд, ки ин бисёр барои ба истилоҳ гӯем хакерҳо як намуди осон аст ки як вақте ки мо масалан дарвозаро дарамонро чӣ мекунем? Боз карда мемонем. Даромадани дӯстҳо осон. Ташаккур. исмоил, биёед ин гуна гузарвожаро гуфтем. боз ягон чизи дигар ҳаст аслан бехатарӣ дар интернет ё ин ки нест?
бале غیر از گذرواژه گذاشتن غیر از گذرواژه مشکل گذاشتن باز چی است غیر از گذرواژه در اینترنت باز بهخطری رقمی هست که چی میفهمید مثلا همون بخطری رقمی گفته شما چی رو میفهمید بهخطری رقمی گفته ما در تلفن پارول های مستحکم باید که مانیم همین بهتر رقمی باشد. تشکر. خب باز کی اندیشش رو میگه که اصلا زیر همین مفهوم زیر همین عباره انیخترش کی چی رو میفهمیم مرام ادامه میکنه بله وقتی که ما در برای پیشگویی که گوگل یگان شبکه میکشویم بله همون جستجویی یگان شبکه میکشویم البته هر یک شبکه طرز نوشتی خاص به خود خاصی خود را دارد این رو هم کد میگویند البته وقتی که ما مخصوصا باید کد خود را فکر کنیم توسط رقم ما هر یک همون کلمه ها رو توسط رقم می نویسونیم و در همون شبکه کشوده ما تنها همون رقم هایی که ما می نویسونیم به همون طرزی که ما می نویسونیم کلمه ها ثبت می شوند و به طرز دیگر یگان کسی دیگر ثبت کردن نمی تواند این رو هم بخطری رقمی گفته می شود. تشکر زیاد. خب بچه عزیز من از شما تشکر میگم استاد من میخواستم برای شما چنین سوالگزاری کنم که اینجا ما فکری نفرانی که در کجا بودن فهمیدیم فکری جوانان رو فهمیدیم و بیشتری جوانان برای آن اندیشه هستند که تنها گذرواژه قوی موندن این یعنی که کفالت دادن بخطری رقمی ما هست و اصلا که این عباره چون وسیع هست و چرا ما مخصوصا جوانان رو دعوت کردیم زیرا که بیشتر در اینترنت جوانان امروز فعال هستند و عموما شما استاد فکری جوانان رو چگونه تحلیل میکنید و خوش میکردم که کمی وابسته به همین بخطری رقمی در اینترنت یا اینترنت و بخطری رقمی امنیتی رقمی کمی معلومات بدید برای ما. تشکر. من فکر میکنم که امروز جوانان ما فکر و اندیشه های خود را دایر به مسائلی که امروز مورد بررسی ما قرار گرفتن بیان کردن. البته اصولا همشون درست گفتن. وقتی که مثلا گفت درباره مسنجرها رفت و ردبندی اونها رفت و مثلا کدام مسنجرها بیشتر با اعتمادتر هستند و کدامش باور کردن ممکن است کدامش خوب استفاده کردن در کاری موضوع من فکر میکنم از نقطه نظری تجربه که اینها دارن از همین نقطه نظر اونها باورگذاری کردن. مثلا سیگنال در تاجیکستان اصلا معمول نیست. بله چند چیزایی مثلا فکرم از جمله معمول نیست. اما ببینید ایمو یک از مسنجرهایی است که بسیار آسیب پذیر است. بله. اما در ما بسیار از ایمو گپ میزنند. برای چی؟ برای که ایمو مسنجر اساسی برای ساکنان تاجیکستان است و از همه زیاد در تاجیکستان از ایمو استفاده میکنند. با میگویم که از استفاده اون به هر صورت آگاهانه باید آدمان خودداری کنند. چرا که یکی از مسنجر هست که بسیار آسیب پذیر است. اما ببینید وایبر، واتساپ، تلگرام همون مسنجرهایی هستند که هم از در تاجیکستان مورد استفاده هستند و از نگاه دیگر خیلی با اعتماد هستند. و در اینجا من با فکر اکثر آنها با این مضمون راضی هستم که آنها در زمینه تجربه‌ای که خودشون دارند از روی همون ردبندی کردند. دیگر موضوع اینترنت و بخطری رقمی. از همین عباره کلمه رقمی رو یک بار گرفته یک طرف مونیم. اینترنت و بخطری یا بخطری در اینترنت. شما باید همیشه فکر کنید وقتی که وارد میشید به اینترنت چی باید کنید که خودتون رو محافظت کرده توانید. تو هر کدامش شما نظم میدونید که در برابر آن که ما استفاده میکنیم ما ایز خود رو پای خود رو در اینترنت میمونه و هر یک مثلا عمل ما در اونجا ثبت میشه. برای اون که اگر آدم همین نداند بسیار اشتباه ها به راه دادنش ممکن است. برای همین وقتی که رقمش گرفته مونیم شما باید پیش از همه در نظر برای چی اکنون رقم برای اون که تجهیزات و پلتفرم‌های رقمی پلتفرم‌های تجهیزات‌های معاصرترین هستند. برای همین در نظر دارم. برای همین شما زیاد خودتون به همین کلمه رقم اندرمون کرده به فکرم کمتر رهگم زده استودید. از دیگر سو البته گذرواژه‌ها الفبای تامین بخطری در اینترنت است و اونها هم همین گذرواژه هم
чанд қоидаҳо дорад. Масалан, барои он ки таъмин кунед бехатарии худатон дар интернет, гузарвожаи шумо на кам аз 12 аломат бояд бошад. ва дар ҳамин гузарвожа ҳам рақам бояд бошад, ҳам ҳарф бояд бошад, ҳам аломат бояд бошад ва ҳам боз як чи аст? Рақам, аломат, ҳарфи калону ҳарфи хурд масалан. Рақам ва аломат ҳатман бояд бошад. дар ин ҳолат шумо метавонед гӯед ки ҳа вожае ки ман интихоб гузарвожае ки ман барои худам таҳия кардам дуруст аст. дигар қоидааш набояд як гузарвожа барои чанд чиз истифода шавад. инам бисёр барои шумо осебпазир мешавад агар ки ин корро кунед. ва дигар масъалаҳо ин вобастагӣ дорад ба маълумоти шахсӣ. маълумоти шахсии шумо инам масъалаи таъмини амният дар шабакаҳои иҷтимоӣ, таъмини амният дар интернет. барои чӣ тавсия дода мешавад ки шумо маълумоти шахсӣ гуфта чиро дар назар доред? бале ин чизам шояд оли баҳс шавад. ман намехоҳам ки назе, яъне ки ин мавзӯи хеле муҳим аст ки бояд шумо дар назар дошта бошед. ҳоли ман фикр мекунам дар давоми суҳбати мо ин мавзӯ мо бармегардем. ташаккури зиёд устод. сипос, ташаккури зиёд. хуб, ба идома медиҳем бачаҳои азиз. устод инҷо аз маълумоти шахсӣ гуфтанд. биёед ман суолро ин гуна барои шумо гузор кунам ки аслан ҳангоми истифодаи ин ё он барнома ё ин ё он нармафзор мегӯянд ё ин ё он мессенҷер, ин ё он шабакаи иҷтимоӣ, фақат воқеӣ ҷавоб диҳед. боре ҳам шумо аз бехатарии он фикр кардед ки то кадом андоза он бехатар аст ва то кадом андоза метавонанд ки ё наметавонанд ки шуморо таъқиб кунанд ё ин ки чизи дигар? фикр мекунем мо ҳангоми истифода ё ин ки не? аввалаҳо ман фикр намекардам. худи ман дар як 4-5 шабака истифода кардем, ҳамаш як хел рақам буд, як хел парол мондагӣ будам. гузарвожаи ягона. бале, аммо баъд аз 2-3 дарсҳои устод иштирок карда будам, дар тренинг иштирок кардем, баъд фаҳмидам ки ин номумкин будааст. ва ҳозир ҳамаш ҳар хел бо ҳар гуфтаи устод 12 ва гузарва рақам дорад, бо ҳарфу бо ибораҳо. ва ҳозир бошад чика худам яъне ки ҳамун гузарвожа мустаҳкам кардам. ташаккур. марҳамат. шумо чӣ фикр доред? албатта ман фикр мекардам аз аввал, то ҳоло ҳам фикр мекунам вақте ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ, масалан дар мессенҷерҳо вақте ки дохил мешавам, маълумоти шахсиро мегӯянд. барои ба фикри худам, ба амнияти худам маълумоти шахсиамро дақиқ не баъзан хато менависам. масалан маълумоти шахсӣ гуфта мо чиро дар назар дорем? биёед ҳамон соли устодро муайян мекунем. масалан дар он ҷо соли таваллуд меояд, ҷинсият меояд, муҷаррад ё ин ки оиладор меояд ва дигар маълумоти шахсӣ меояд. аммо ба фикри ман ки дар ҳамон мессенҷерҳо махсусан баъзан одамон махсусан дар шабакаи иҷтимоии фейсбук ҳатто ному насаби волидонашон, оилаҳояшонро мегузоранд. бале, сурғаашонро мегузоранд ки ин ҳам хатарнок аст. ташаккур. чӣ андешаҳои дигар ҳаст иловаи дигар? агар не биёед ман барои шумо ин гуна суол гузор кунам. ки дар чанд мессенҷер ё ин ки дар чанд шабакаи иҷтимоӣ гузарвожаи ягона дорад? ягона истифода мекунад. аз ҳамин ҷо ҳаст ҳамон нафаре ки гузарвожааш ягона аст. ба хотири аз фаромӯш накардам. яъне ман имо, ватсап, инстаграм ҳар сеш ба як хел код монда. ба хотири фаромӯш накардам. ташаккур. хуб, ҳаст боз ягон нафари дигар? ман танҳо дар телефони мобилии худ рамз мондам, дигар дар мессенҷерҳои худ умуман чӣ надорам. рамз надоред? рамз надорам. дар фейсбук чӣ? дар фейсбук ҳаст. шабакаҳои иҷтимоӣ хобу нохош дар чӣ фейсбук доред? ҳаст. шумо рамз доред? бале, дар фейсбук ҳаст. чанд аломат ҳаст? 4 ё 6 фаромӯш кардам. ташаккур. 6. пас идомаи мантиқи ҳамон суол. мо фаҳмидем ки маълумотҳои шахсӣ чӣ будааст. ин суроғаи мо дигар чизҳое ки мансуб аст ба зиндагии мо, соли таваллуди мо, фарзандони мо, оилаи мо, дигару дигар. хуб, боре ҳам шумо фикр кардед ки вақте ки ман дар интернет ҳастам, изи ман онҷо сабт мешавад ва метавонанд ки манро дарёфт кунанд бо он из, ё ин ки ман чӣ кор кардам онро назорат кунанд, ё ин ки бинанд. инро фикр кардем боре ҳам ягон нафар, ё ин ки не? бачаҳо, ки ҳамин чизро фикр кард боре ҳам? марҳамат. ман то он даме ки ба донишгоҳ дохил шудам, дар боири амнияти бехатарии интернет ҳатто фикрам намекардам. аз тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебурдам, махсусан имо, вайбер бисёртар истифода мебурдам. вақте ки ба донишгоҳ дохил шудам,
каме ҳам бошад дар бораи ин чиз маълумот пайдо кардам. Дар бораи амнитии бехатарии ин бисёр фикр мекардам. махсусан маълумоти шахсии худамро иваз карда мегузоштам. дар ҳар як месенҷерҳо пароли алоҳида монда онро барои худам қайд карда мегирам ки агар ягон вақте фаромӯш кунам боз. ташаккур. хуб апи вазира марамат шумо чӣ мисол агар вақте ки дар фейсбук ба ман савол меояд барои дӯстӣ қабул кардан, ман албатта медарам маълумоти шахсиро мебинам. вақте ки дар онҷо ғалат настигӣ бошад, ҳам ному ҳам чи ман онро нашиносам қабул намекунам. аксаш набошад. бале ҳам акс набошад, кораш дар кадом сатҳ кор мекунад, оё ман онро мешиносам, оё дӯстони ман ҳаст ё нест. вақте ки хато навист, вақте ки онро симояш нест, ман онро қабул намекунам. дар фейсбукатон агар махфӣ набошад чӣ қадар дӯстон доред шумо? шумори дӯстонатон чӣ қадар? 260 болотар. аз 260. дар фейсбук шумори дӯстони ки аз 1000 зиёд аст? дар фейсбук шумораи дӯстони ман қариб таги 5000 та аст. 5000? бале. ин 5000 меёре ки фейсбук барои мо пешниҳод кардааст. ва ҳамаи он нафарро шумо мешиносед он нафаронро? не, мутаассифона мешиносам. ба хотири чӣ ҳамаро қабул мекунед? ба хотири оне ки онҳо вақте ки дархост ирсол мекунанд, онҳо аз тоҷикистон ҳастанд, яъне барои дӯстӣ барқарор кардан, яъне дилашон намонад гуфта қабул мекунед, на? ба хотири он ки дилашон намонад. боз як чиз дигар ки агар шахсе ки номи худашро дигар чиз мемонад, мисол Мавҷи дарё амхе ном мегузорам. ман онро умуман ба дӯстӣ қабул намекунам. вақте ки шумо хостед ки дар ҳамон саҳифаҳои иҷтимоӣ ягон чиз пост кунед, ягон чиз хабар бояд ки маълумоти аниқи худро дошта бошед, то одамон шуморо шиносанд шумо ки ҳастед. вақте ки қабул мекунед онҳоро, бояд шумо донед ки онҳо ки ҳастанд ва чӣ ҳастанд. ташаккур. бинандагони азиз, моро тарк насозед, мо пас аз бахши реклама бармегардем. бинандагони азиз, мо вобаста ба мавзӯи интернет ва бехатарии рақамӣ ҳарф шуда истодаем. идомаи мавзӯъ аст. бачаҳо биёед, пеш аз оне ки боз ҳам ба коршиносӣ барнома вогузор мекунам, як истилоҳ ҳаст, номаш қалобии рақамӣ. шумо бо ҳамин истилоҳ шинос ҳастед ё ин ки не? чӣ аст ин қалобии рақамӣ? ба фикри шумо ҳамин ибораи қалобии рақамӣ гуфта шумо чиро мефаҳмед? ба фикри шахсии ман қалобии рақамӣ ин чизе мебошад ки шахси дигар аз амун рамзи ту истифода мекунад. марамат дар ҳар гуна вақте ки мо мешунавем, як кас ҳоло ҳастанд барои дар симкортҳо ҳастанд мегафон лайф, майтсел, май вавилон ҳастанд. як шахс рақамҳои туро мепурсад, фиреб мекунад ки ту ҳамон код меояд ба ман гӯй, ман ҳамин қадар мегабайт ба ту туҳфа мекунам. албатта шахсони зиёд ҳастанд ки бале бовар мекунанд ва аз рақамҳои онҳо суистифода мебаранд. ҳамин хел маблағе ки дар ҳисоби онҳо ҳаст ба худ гузаронда метавонанд через тавассути тариқи ҳамон бале тариқи рақами телефонашон. инро ҳам ман фикр мекунам қалобии рақамӣ мебошад. яке аз намудҳои қалобии рақамӣ. хуб, қабул, ташаккур. боз ки шояд ин хакерҳо бошанд. хакерҳо набояд, на ҳама вақт хакерҳо ин корҳоро мекунанд. одамони мо шумо ҳам баъзан одамонро фиреб карда ин корро карда мекунем. аслан хакер ки аст? пас қалоби рақамӣ чӣ мешавад агар содатар карда гӯем босам? хуб хакерҳое ки суистифода мебаранд аз рақамҳои мо, аз паролҳои мо истифода мебаранд, шояд ҳамонҳо бошад. фаҳмо. хуб, ҳаст боз андешаи дигар? хуб, марам чӣ гуна ки гуфтам аллакай дар ҳамон ба мо ягон хел паёмак меояд, шояд ки аз ягон банк худро муаррифӣ мекунанд, мепурсанд ки барои мо барои ягон кори амон шахсиро анҷом додан пароли шумо лозим аст мегӯянд ва одамон бовар карда барои амоно шахсе ки номаълум аст пароли худро мегӯянд ва шояд онҳо мо қалобон бошанд ки аз ин истифода карда амон шотҳое ки маблағе ки дар ҳисобашон аст мегиранд. фаҳмидам, ташаккури зиёд. хуб, устод, боз ҳам мехостам ки ҳамон суолҳое ки мо инҷо баррасӣ кардем, шумо албатта андешаи худатонро гуфта бошед ва роҳи дурусташро барои мо гуфта бошед, зеро ки суол хеле зиёд буд. дуруст. гап дар бораи он аст ки мо бояд пеш аз ҳама вақте ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ мешавем ё умуман дар муҳити интернет корро оғоз мекунем, бояд пеш аз ҳама аз таъмини амният андеша кунем. ва инҷа масалан қалобои рақамӣ гуфтана, як қалобо ба ғайр аз қалобо вирусҳо ҳастанд. вирусҳое
ки масалан шумо ба зарар оварда метавонад. ба ғайр аз ин масалан роҳҳои гуногуни қаллобӣ ҳаст. унҷа ҳар як схемаҳои истифода мешаванд ки баъзан ончунон ба воқеият наздику боварибахш менамуд ки одам фирифта мешавад. аммо барои он ки фирифта нашавад ва бояд чанд чиза барои худаш мушаххас карданаш дар кор. мегузарем шурӯъ мекунем аз маълумоти шахсӣ. асосан дуруст гуфтедон маълумоти шахсӣ чи аст, ҳаматон дуруст гуфтедон ва ман такрор намекунам. аммо тавсия дода мешавад ки маълумоти шахсии худро аслан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва умуман дар муҳити интернет ошкор накунед. ҳаддал имкон то ҷое ки имкон дорад. лекин шумо бинед баъзе вақте ки шабакаи иҷтимоӣ ба ворид шуданӣ мешавед ва унҷа масалан ҳисоби худро боз карданӣ мешавед, ҳатман аз шумо маълумот мепурсанд. маълумотҳое аст ки инҷа шеваша гуфтам, масалан метавонед шумо бо роҳи фиреб, яъне ки маълумоти аниқу дақиқ не, аммо маълумоти вай унҷа пешкаш кунед. аммо вақте ки телефон мегӯяд, барои ки вай телефони шумо бояд смс паём бояд фиристонад. он вақт шумо ногузир мешед ки рақаматон мемонед. вале вақте ки шабака ба аллакай шумо ҳисоботонро боз карда шудед, шумо баъдан метавонед ки аз тариқи бознигарӣ баъзе маълумотҳое ки дар ҳамун ҷа ҳаст ва иваз кунед ё масалан лағв кунед, бекор кунед. ин мегӯям ин ба тариқи тавсия аст. тавсияе ки иҷроишаш хеле ба фоидаи шумо кор мекунад. ин бисёр чизи муҳим аст. дигар масъалае ки ман гуфтанӣ ҳастам дар бораи қаллобиҳо. хуб ин мавзӯъ хеле чи аст, чӣ мегӯянд, маводҳо хеле зиёд ҳастанд дар худи ҳамин сомонаи медиасаводам шумо метавонед чанд чизо бибинед. спам гуфтани гап аст. шумо медонед почтаи электронии шумо ба баъзан мессенҷерҳои шумо ба спам мебиёд. номаша мо ба тоҷикӣ ҳарзакорӣ гуфтем. ҳарзакоро ҳастанд. но махсус бо равон кардани спам шумо андармон карда баъзе маълумотҳое аз ваи шумо кашида мегиранд. дуюмаш маълумотҳои шумоя бо роҳҳои гуногун ба даст оварданӣ мешаванд. барои чӣ? барое ки маълумотҳои шахсии шумо касе ки набошад роҳҳои гуногуну истифодаи он бар зарари шумо метавонад пайдо кунад. барои ҳамин шумо ин чиза бояд хуб донед ва аз паи чӣ мегӯям, ҳатто бинед шумо вақте ки ягон сомона медароед, аз шумо мепурсанд ки ҳозир ҳамин кук мешаду, ҳамин куки шумо дар хотири вай мемонад, оё шумо розӣ ҳастед ё не? ва аксарият розигӣ медиҳанд. кадоми шумо масалан розигӣ надодедтон? қариб ки розигӣ одаме ки розигӣ намедода бошад нест. вақте ки розигӣ надиҳед, вай маҷбур аст ки аз ҳамун хотироти худаш ҳар амале ки ҳар изе ки шумо дар ҳамун шабака кардед ё дар ҳамун сомона кардед вай лағв кунад. фаҳмед? барои ҳамин ин чизоам дуруст истифода кардан дар кор. як вай ҳаст сиёсати роздорӣ, политика конфиденсиальности мегӯяд. яъне ки амон маълумотҳои шахсӣ маълумотҳои конфиденсиалӣ аст. вай ҳар як сомона вақте ки медароедтон кӯшиш кунедтон ки бинедтон як бор ҳамун сиёсати роздорӣ ва аз чӣ иборат аст. мумкин дар сиёсати роздориш гуфта ки вақте ки ман маълумоти шумо мегирам, ман ҳақ дорам ки оно ба дилхоҳ масалан шабакаҳо ё ба дилхоҳ манбаъҳо захираҳои электронӣ ирсол намоям. шумо намехонедтон вая ҳеҷ вақт. лекин маълумоттон гузоштанатон мумкин худатон бехабар ҳастед ки маълумоти шумо ва чӣ хел истифода карданашон мумкин. барои ҳамин масъалаи бисёр чи аст. муҳим аст ки бояд аз мадди назари мо дур наравад. ман фикр мекунам аслан тасаввуроти хеле хуб доранд бачаҳо, ҷавонони мо, вале бояд ин маълумотҳоя ин мавзӯъҳоя бештар омӯхтан дар кор ва ин донишҳои такмил додан дар кор. ташаккур устод. ташаккур зиёд устод. як суоли алоҳидаи дигар барои шумо махсусан омода карда будам. аслан ки имрӯз зарурати бозомӯзии ҳамин мавзӯъ гуфта мумкин аст ки ҳамин самт ки дар мо хеле кам ба назар мерасад, ғайр аз 2-3 платформае ки дар ҳавзаи вилояти суғдамон мекунад, медиасавод, фактчек ва чанд
дигар масалан нест ин чизҳое ки дар дарсҳо масалан гуфта бошанд ё ки дар дарси компютери технологияи иттилоотӣ мегузаранд дар мактаб ва умуман устод зарурати ҳамин мавзӯъро зарурати бознигарии ҳамин мавзӯъро дар ҷомеа махсусан на танҳо барои ҷавонон барои дигар масалан қишри ҷомеа низ чӣ гуна шумо арзёба мекунед? бинед ҳамаи мо истифодабаранда ҳастем. ҳамаи мо истифодабаранда ҳастем ва вақте ки аз интернет истифода мекунем истифодабарандаи интернет мешавем. вақте ки аз дастгоҳҳои рақамӣ истифода мекунем ин истифодабарандаи таҷҳизоти рақамӣ ҳастем. аммо мо бояд истифодабарандаи огаҳ бошем, на ин ки як истифодабарандаи чӣ гӯем барои аз раванди умумӣ намондан, барои аз пайи мод шудан ҳамон чизҳое гирему истифода кунему, аммо огоҳ набошем. дар ин ҳолат мо ба осебпазир мешем. худи мо тачҳизоти мо ҳамаш осебпазир. оддитарин мисол ҳамаи мо ҳозир дар даст мо телефон дорем. телефони ки бегузарвожа ҳам ту якбора даромадан мумкин. қариб ки ҳама гузарвожа дорад. ҳама дорад. ки гузарвожаи дузинагӣ дорад. двухфакторная аутентификация. дуттагӣ. офарин. ки двухфакторная аутентификация ки гуфтанд дар ҳамин ҷа аз изи панҷааш ё аз изи чӣ мегӯям чашм ё масалан ангушто истифода мекунад. бинед анамино ҳамаш таъмини амният аст. ин оғоз ин фақат барои ворид шудан ба таҷҳизотатон аст. аммо вақте ки шумо ба шабакаҳои иҷтимоӣ медороед, ба сомонаҳо медороед, мо дар бораи вирусҳо беҳуда гап назадем. вирусҳо хеле ҳозир масалан корҳои гуногуна иҷро мекунанд. ончунон ботҳо пайдо шуда ҳастанд ки амрӯз шумо ҳамчунон гап мезанам фикр мекунед ки он тарафи шабака ва як нафаре шистааст ки шумо фақат вай дида наметавонед ва як одами бисёр доно, лекин дар асл вай як бот аст ки сохта шудагӣ. барои ҳамин бисёр масъалаи ҷиддӣ аст, аз хурд то ба калон. ва ин масъала бояд ба сифати як самти саводи расонаи иттилоотӣ дар экосистемаи худаш саводи диҷиталӣ дорад, саводи рақамӣ. анамонам як донишҳои муайян ва як донишҳое ҳастанд ки бояд одамо донанд ва дар заминаи омӯхтани ҳамон чиз ба салоҳиятҳои муайян чӣ мешаванд, ҳамон салоҳиятҳое пайдо мекунанд барои худашон. масалан саводи компютерӣ ҳаст ки одам бояд компютер чи аст, аз вай чӣ хел бояд истифода кард, ҳамина бояд омӯзад. яъне ки бинед дар экосистемаи саводи иттилооти расонаӣ як дунё чизҳои дигаре ҳаст ки мо бояд ҳатман омӯзем. ва албатта ин дар оли қадамҳои нахустини мо аст. то чӣ андоза мо фарогир ин масъалаҳоро меомӯзем, аз он вобаста аст ки шавқмандо чӣ қадар зиёд мешаванд ва онҳо низ дар таҳияи матлабҳое ки ба баланд бардоштани саводи расонаи иттилоотии одамон, аз ҷумла саводи рақамии одамон таъсир мерасонад, саҳми худашонро гузошта метавонанд. аз ин ҳам бисёр вобастагӣ дорад. ташаккур устод. сипос, ташаккур зиёд. хуб бачаҳои азиз, биёед ман суолро барои шумо ин гуна вогузор мекунам як самти дигар. аслан мо ҷавонҳо аз қишри маҳсуб мешавем ки дар интернет фаъол ҳастем ва хоҳу нохоҳ атрофиён аз мо маслиҳат мепурсанд. барои бехатари атрофиён моро чӣ мебояд? мо ягон чӣ кор кунем ки масалан дар баробари бехатар будани худи мо атрофиёни мо низ бехатар бошанд? масалан модари ман истифода мекунад аз ягон мессенҷер ё ин ки падари ман ё ин ки ягон холаи ман, амаки ман ва ғайра боқазо. мо чӣ кӯмак карда метавонем барои онҳо? хуб ки мо гуфте шумо имрӯз дар асли техника қарор дорем, асли техника ва мо ки насли техника технология ҳастем ва аз падару модаромо дида бештар мефаҳмем ҳамон истифодаи онҳоро. мо ба онҳо чӣ тавр мондани гузарвожаҳо, чӣ тавр истифода кардани онҳоро бояд фаҳмонем. аз худмо бузургтар намефаҳманд. баъзеш не ки ҳастанд ки нафарое ки мефаҳманд, аз мо хубтар мефаҳманд калон бузурго, аммо баъзе нафарон ҳастанд ки на он қадар мефаҳманд. бояд мо барои онҳо чӣ тавр истифода кардан ва барои чӣ он ба ин шабака дохил шудан, он шабака барои он кас чӣ фоида дорад, барои чӣ он кас ба он шабака дохил мешаванд фаҳмонем. масалан Насиб ҷон, буд ҳолате ки барои шумо муроҷиат кардан ягон нафар бузургсол
нисбатан калон сол ки барои ман кӯмак кун дар ҳамин масъала. бале барои ман худ хешои худам наздикам амакам барои ман муроҷиат карданд ки ҳамин шабакаи ман шудани бояд чӣ кор кунам чӣ хел ман ба ин шабака ворид шудам ва ман тавсия додам ки ин шабака ба шумо лозим нест. бояд ман ин шабака шумо истифода баред ин шабака хубтар аст ва аз хабарҳо огоҳ мешавед. нисбат ба ин шабака. бале нисбат ба ин шабака хубтар аст. ба он кас ман гузарвожаҳоро гузоштам ва кушода додам ҳамин шабакаро. фаҳмо ташаккур. Марҳамат. шумо чӣ андеша доред? Аслан мо барои бехатари атрофиён чӣ кор карда метавонем? аслан аз ҳама роҳи асосии бехатарӣ будан бе ягон бехатар мондан бе ягон сабаб ба ҳар гуна месенҷерҳо ва ё ин ки шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифа кушодан ин худ кори нолозим мебошад ва вақте ки ба онҳо масалан ягон чиз бисёр лозим мешавад аз месенҷерҳое ки масалан агар ман ватсап дошта бошам ягон дӯсти наздики ман вайбер дошта бошад ман маҷбур мешавам вайбер кушоям ва ё ӯ маҷбур мешавад ватсап кушояд. ҳамин тавр ин ба муҳити атрофи мо ҳам вобастагӣ дорад. қабул. ташаккур. пазира ман як чизро илова кунам ки барои бехатари атрофиён ба одамони калонсол ва хурдсол мо тавсия диҳем ки бар ҳар хел каналҳо обуна нашаванд. ҳизбҳо ҳастанд. дар ҳар як постҳои ҳар шахсон лайк намонанд. ин бехатарӣ фаҳмондан хусусан барои кӯдакони хурдсол наврасон. ташаккури зиёд. сипос. хуб андешаи дигар. марҳамат. мо бояд ба онҳо тавсия диҳем ки аз меъёр зиёд онро истифода набаранд. ҳар чизро бо меъёри худ истифода баранд ва он чизе ки ба онҳо дахл дорад ба он даромада корашонро буд карда ва сипос барои он. ташаккур. хуб. марҳамат. боз дар имрӯза телефонҳои мобилӣ боз як амал ҳаст ки мешавад назорати падару модар. агар дар назорати падару модар агар мо телефон бамон фарзандонашон медиҳанд дар назорат гузаранд, яъне як соати муайян ягон вақти муайян гузарод. агар вақти аз ҳамон соат мегузарад аллакай телефон ҳамчун автоматӣ қатъ мегардад, истифода бурданаш қатъ мегардад ва ин барои бехатарии ҳам фарзандон низ муфид аст. бале. ташаккур. хуб. қабул. хуб ҷавони азиз, пеш аз оне ки боз ҳам ба устод хулосаашонро вогузор мекунем, бояд аввал хулосаи худамонро гӯем. мо аз он гуфтем ки барои таъмини бехатари атрофиён чӣ кор кунем. аслан барои бехатар будан дар интернет ё ин ки хоҳу нохоҳ мо фаъолият мекунем дар интернет, ин чиз ногузир ҳаст. моро чӣ хеле ки гуфтан мо маҷбур мешавем ки замоне моро маҷбур мекунад ки мо бошем дар интернет. ва барои бехатар истифода кардан ё ин ки барои бехатар будан дар интернет кадом роҳҳо ё чӣ тавсияҳо медиҳед барои ҳамсолонатон, барои калонсолон як зикр мекунед ва чизҳои муҳимашро мо аз Парвина хоҳиш мекунем ки аз студия назди доскаи мо биёянд, назди тахтаи мо ва онро мо қайд кунем ва дар устод мегӯянд ки кадомаш дуруст аст ё ин ки кадомашро бояд. хуб ба ҳар шабака надароянд, яъне ки ба ҳар шабака ворид нашаванд. ҳамон обуна нашаванд ба ҳар шабака. хурдсолон ба ҳар шабака обуна нашаванд. аввал фаҳманд ки кадом шабака барои чӣ фоида дорад, баъд обуна шаванд, дохил шаванд. инро гуфтам мумкин аст ки ҳадди ақал камтар истифода кунад. бале. камтар истифода кунад ё ин ки чӣ гуна ин гуфтам ба ҳар шабака ба маврид истифода баранд. ба маврид истифода баранд. хуб боз чӣ пешниҳод медиҳед? ба фикри ман ҳамон лайки ки мегузоранд нагузоранд. лайк нагузоранд. бале. ё ин ки дониста лайк гузоранд. ба ҳар посту лайк. тамоман нагузоранд. аз оне ки мо нафаҳмида лайк мегузорем ҳамон лайкро умуман нагузорем. беҳтар. тамоман лайк нагузорем. хуб Парвина метавонед ки кӯтоҳ карда нависед албатта нагузоштани лайк. хуб ин фикри шумо аст. боз чӣ андеша? барои ҳар сомонаҳои иҷтимоӣ, барои ҳар як сомонаҳои новбакор даромадан беҳтараш он ки надароянд дар он сомонаҳо. маълумотро аз куҷо гиранд? маълумотро бештар дар сомонаҳои боваринок бояд гиранд ва ҳар хел сомонаҳое ки намешиносанд онро панҷаи зер накунанд надароянд. сомонаҳои боваринок. сомонаҳои расмӣ гуфтам мумкин аст? сомонаҳои расмӣ истифода баранд. сомонаҳои расмӣ истифода баранд. хуб бошад. боз чӣ? барои мунтазам барои худро муҳофизат кардан онҳо бояд паролҳои худро мунтазам иваз карда истанд. иваз карда истанд. гузарвожаи худро иваз карда истанд. бале. ҳамзамон аз ҳамон баъзе нафарон мебинем ки аз ҳар як қадамҳои худ акс мегузоранд, ягон корҳои худро ҳамеша ба интернет мепартоянд. инро низ камтар истифода баранд ва он ҳуҷҷатҳое ки ҳуҷҷатҳои хелам барои ягон шахс зарур аст, акси онро тариқи интернет нафиристонанд. ташаккур. гузарвожаашонро мунтазам иваз бояд карда истанд. иваз кардани гузарвожа. марҳамат. ҳамаи шахсоне ки месенҷери имо доранд, ман ба онҳо тавсия медиҳам ки ҳаминро
тоза кунанд. Барои хатарноктарин месенҷер аст имо. бале, яке аз месенҷерҳое ки тамоман қулф надорад гуфтам, мумкин аст ки бедарвоза ҳаст, ҳама чизро қабул мекунад ва ба ҳама ҷо пахш мекунад. ин имо аст мутаассифона. ва чаро мо истифода мекунем? Ба хотири он ки он ҷо сабук ҳаст ва бештари мардум дар муҳоҷират ки ҳастанд паёнонашон тамос мегиранд ва он ҷо сабук аст. ҳамин нуқтаи назар онҳо истифода мекунанд. хуб, истифода накардани имо ё ин ки тоза кардани имо гуфтанд, хуб, як пешниҳод буд. марамад мо тавсия метиҳем ки маълумоти шахсии худро тавассути месенҷерҳо ба дигар шахсон наздики худ равона накунанд. маълумоти шахсии худро равон насозанд. боз чӣ? аксҳои худро нагузоранд, аксҳои худ ва наздиконашонро. аксҳои наздикон ва худашонро нагузоранд. Парвина метавонед ки бозам кӯтоҳ карда нависед. боз чӣ пешниҳод? боз ҳар кунем он постҳои наве ки он мегузаронад дар пост комментарий нанависанд, яъне шарҳ нанавистанд. шарҳ нанависанд, ё ин ки дониста нависанд. дониста нависанд, агар ба онҳо тааллуқ дошта бошад, агар тааллуқ надошта бошад, агар навистани комментарий шарҳ нест. аммо навиштан мумкин аст. ба худашон вобаста. агар бошӯрона навиштани шарҳ. ҳамин гуна бошӯрона навиштани шарҳ. хуб, боз чӣ? мехостем ки истифодабарандагони месенҷерҳо танҳо аз ватсап ва телеграм истифода баранд, чунки бехатартар нисбат ба дигар месенҷерҳо. телеграм ва ватсап. хуб, ин албатта андешаи шумо аст. марамад боз ҳаст андешаи дигар. хуб, ягон хулосаи дигар ё ягон пешниҳоди дигар доред бачаҳо? не. агар не, устод, аввалин суоли ман барои шумо ҳамин гуна аст ки мо вобаста ба ҳифз кардани атрофиён ҳарф задем. шумо албатта хулосаи худро мегуфтед ва дар ҳошияи албатта гуфтаи ҷавонҳо боз ҳам хулосаи худро мегуфтед, тавсияи худро барои бинандагони мо, барои он нафароне ки алон моро тамошо мекунанд иброз медоштед. хуб, албатта дар як барнома ҳамаи мавзӯъҳоро масалан баррасӣ карда, масалан хеле амиқ баррасӣ карда хулоса кардан кори як андоза душвор аст. бо вуҷуди ин ман фикр мекунам ки ҷавонои мо дар роҳи дуруст қарор доранд ва бештар боз минбаъд меомӯзанд ва баъзе иштибоҳҳое ки доранд онро ҳатман ислоҳ мекунанд. ман аз истифода бурдани ибораҳои мумкин нест, қатъиян манъ аст, аз ин чизҳо худдорӣ мекунам, барое ки ин чиз фикр мекунам ки дар ҳамин ҳолате ки мо ҳозир қарор дорем ва ҳамин мавзӯъро баррасӣ карда истодиму тавсияҳо медиҳем, чунин истифода бурдани чунин ибораҳо то андозе фикр мекунам ки мувофиқи талаб нест. барои ҳамин ман фикр мекунам ки аввалин коре ки мо барои худамон мекунем ва баъд барои атрофиёнамон мекунем, ин дуруст интихоб кардани гузарвожа ва ин вобастагӣ дорад ба ҳамун меъёрҳое ки муайян шудааст, на кам аз 12 аломат, ҳарфҳои калону хурд бояд дошта бошад, забонҳои мухталиф, рақам бояд дошта бошад, аломатҳои гуногун бояд дошта бошад, ҳарфи калону хурд бояд дошта бошад. ин як. дуюм, сари чанд вақт иваз кардани гузарвожа. ба ҳар як ҳисоб мондани гузарвожаи алоҳида. масалан аккаунтатон дар фейсбук аст, дар масалан ватсап аст, дар масалан гӯем ки одноклассники ҳаст, ё масалан вконтакте аст, ё ман намедонам боз чӣ доред то, ҳар кадомаш бояд алоҳида дошта бошад. ва ҳамин тавсия шумо бояд барои атрофиҳои худатонам дейтон. мумкин вои якташ ки қиноат мекунад, як шабака кате, лекин вои ҳақ доранд ки чанд шабакаи дигар бам ҳисоб боз кунанд. барои ҳамин вои бояд донанд ки ҳар як ҳисоб бояд гузарвожаи худро дошта бошад. бинед, мо одатан мегӯем ки барои ба хотир мондан мо ҳамин корро мекунем, аммо таъмини амнияти рақамӣ якташ анамун тарзи дурусти ба хотир гирифтани гузарвожаҳо аст. барои ин аз масалан бисёриҳо аз барномаҳои махсус истифода мекунанд, аз
ласпас масалан аз ҷумла типас ласпас истифода мекунанд. одамои баъзе дигарон масалан аз баъзе ваё истифода мекунанд ва дар ҳар як шабака ҳамун масалан атрофаш ба паролаш яъне ки гузарвожашона менависанд ва ҳамун чизи навиштаи худро боз ҳифз мекунанд. масалан ман тахминан як вақт тахминан 5-6 сол пеш буд тамоми гузарвожаҳое ки вай кардам намедонам як 700 ё 800 шудагӣ буд ва ҳеҷ вақт дар хотири шумо намеистад. фақат дар ягон ҷо масалан сабт карда гирифта мондан дар кор. аммо ана ҳамон чизе ки шумо сабт мекунед унҷа сабт мекунед вая амнияти ваям таъмин кардан дар кор ки дасти ҳар кас ба нафтад инашам ҳаст. ва дигар масъалаи масалан маълумоти шахсӣ аст. бо гуфтем ҳаддал имкон истифода бурдани маълумоти шахсӣ аз истифода бурдани маълумоти шахсӣ худдорӣ бояд карда шавад. ин ба фоидаи ҳар як корбар аст. дигар инҷа гуфтанд ки масалан сурат бинед ҳозир шабакаҳои иҷтимоӣ нафақат як чӣ мегӯям барои муҳовараю барои мубоҳисаю барои масалан суҳбат шабакаҳои иҷтимоӣ то як андоза нақши воситаҳои ахбори умуман иҷро карда истоданд. мубодилаи иттилоот аст. мубодилаи иттилоот аст. масалан вақте ки шумо як ҳамин тасаввур кунед ки ҳамин барнома ҳозир дар бораш бояд чӣ нависем як хабар нависем. чӣ хел акси ҳамин барномаи шумо намегузоред? ход нахоҳед мегузоред. барои ҳамин инҷа бисёр чизо аксҳои маҳрамона ҳаст. аксҳое ки масалан барои оила ва бисёр муҳиму зарур нест ки аксҳои кӯдакон ҳастанд ки масалан унҷа қонун интишори ин гуна аксҳои масалан чӣ кардагааст як низом ба даровардагааст. ҳамин чизҳое бояд мо ба инобат гирем. аммо пурра истифода кардани сурат даст мекушем гуфтан ин фикр мекунам ки як андоза нодуруст аст. дигар масъала ин масъалаи пайи изи рақамӣ аст. воқеан огоҳона бояд кор кард то ки аз худ изои чӣ мегӯянд нолозим гузошта нашавад дар шабакаи иҷтимоӣ. барои ин огоҳ бояд бошад ва ҳамон атрофиҳои хешм ҳам ҳамин чиза гӯетон. бинед мо масъулият гуфтем. баъзан шумо ҳам дар ваятон мебинед як одам ҳар дафъа масалан вай мекунад рафиқатон масалан ё ҳамкурсатон ё як ҳамсинфатон дӯстӣ пешниҳод мекунад, шумо дӯстиша қабул мекунед, баъд аз чанд вақт бо дӯстӣ пешниҳод мекунед, бо қабул мекунед, як вақт рӯзи таваллуди ҳамон шавад. агар ҳамон ном ката як 10та ҳисоб мебурад ки ҳамон одам рӯзи таваллуд дорад гуфта. як одам 10та ҳисоб кушодагӣ аст. ҳамаш ба хотири чӣ ҳамин хел шудагӣ аст? ба хотири он ки ҳамин оддитарин чиз ҳамон гузарвожаи худаша гум кардаги фаромӯш кардаги ҳар дафъа наваша мекушод. анаминам из аст. изи масалан нолоиқ як андоза масалан одама нороҳат кунанда нолозим. барои ҳамин ин чизоам бояд ҳатман ба инобат гирифт. ва аз ҳама талаботи муҳимтарин ин аст ки мо ҳамамо корбар ҳастем. яъне ки вақте ки дар шабакаи иҷтимоӣ мешем, вақте ки дар муҳити интернет мешем, мо корбар ҳастем. мо бояд корбари огоҳ бошем. корбаре бошам ки аз ҳамаи чиз бохабар ҳастем ва ҳар амалам бояд дидаю дониста огоҳона иҷро мекунем. ва инҷа масалан вақте ки гап дар бораи шумо кӯчаба мебироед, масалан китобхона аст. агар дилатон китобхона рафтан бошад, ҳатман китобхона меред. шумо ҳам дар муҳити интернет дилатон китоб хондан бошад, ба китобхонаи электронӣ меред. яъне ки ба он ҷое ки мамнӯъ асту рафтани шумо ҳеҷ зарурат нест дар ҳамин ҳаёти муқаррари мо. дар ҳамон шабакаи иҷтимоӣ ҳам бояд ҳамин хел қоидаҳо барои шумо ҷорӣ бояд бошад. ҳаст чизҳое ки масалан қонун вай чизҳое ба низом даровардагӣ асту идора мекунад. яъне ки мо вақте ки корбар мешем, корбари пойбанди қонун бояд бошем ва дар доираи қонун бояд амал кунем. ҳатто ҳамон лайк задану лайк назадан ҳам масалан кадом ҳолат ба масалан кардан дар кор, кадом ҳолат накардан дар кор. на одам бояд дуруст донад. ман фикр мекунам ки ин мавзӯъ барои шумо аслан мавзӯи ҷолиб аст
و این آغاز کار شما است و در این سمت شما بیشتر می‌آموزیدون، بیشتر آگاه میشتون و همه ما در مجموع و در مجموع اطرافیان ما در خاندان مثلا خویش تبار نزدیکان ما من بعد کاربرای بسیار آگاه خواهند شد. سلامت باشید. سلامت باشید. تشکر ازت. سپاس. البته من فکر میکنم که بیننده زکی ما با خودشون چیزی گرفت. شاید ما عمومی گفتیم، شاید ما سرسری گفتیم، شاید ما غلط هم گفتیم به اندیشه شما، اما چه خیلی که استاد گفتن این آغاز بود و نمیشد که در مدت 50 دقیقه یا اینکه 1 ساعت تمامی نازکی‌های این موضوع رو ذکر کرد. از این نقطه نظر من امید میکنم که این تنها آغاز بود که ما وارد شدیم و شاید که در برنامه نوبتی سلسله موضوع میشود و سر این موضوع برمیگردیم و باز هم جبههای دیگری که ما حالا نگفتیم برای شما پیشنهاد میکنیم. این برنامه روبرو بود با اشتراک دانشجویان دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов، فاکولته فیلولوژی تاجیک، کافدرای ژورنالیستیک و نظری ترجمه. شما رو خوش آمدید میگیم بچه‌های عزیز و فکر جوانان رو کارشناسی نمودند. استاد عزیزی ما راهبر اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان در ولایت سوغد، سازمان دهنده سامانه مدیا سواد، تیجه نفری که در سمت سواد رسانه همیشه کار میکنند طولی چند سال هست. الهامی جمالیان استاد شما رو تشکر میگم که وقت جدا کردید برای ما، برای بیننده های ما. خوش آمدید بینندگان عزیز. ما گفتیم خلاصه درست از شما از این روبرو بود. روبرو با شما در برنامه دیگر باز هم برمیگردیم. خیر.